дар шаҳри душанбе ҷаласаи ҳамоҳангсозии байнисоҳавӣ оид ба ҳаракати глобалии васеъкунии ғизо дар назди вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони ғанигардонии маҳсулоти ғизо дар Тоҷикистон қадамҳои оянда баргузор шуд. ҷаласаи мазкур бо иштироки намояндагони вазорату идораҳои дахлдор ва шарикони рушд дар шакли ҳузурӣ ва маҷозӣ доир гардид. дар он нақшаи чорабиниҳои бисёрсоҳавӣ оид ба беҳтар намудани ғизо дар Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 барномаи миллии пешгирии норасоии микронутриентҳо ва бемориҳои вобаста ба он дар байни аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2027 нақшаи чорабиниҳои амалисозии барнома ва қадамҳои оянда барои татбиқи нақша муаррифӣ гардида, ҳамчунин натиҷаҳои баргузории ғанигардонии ғизо дар корхонаҳои бузурги ордбарории Тоҷикистон ки дар ҳамкорӣ бо Оҷонсии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ гузаронида шудааст, муҳокима ва баррасӣ гардиданд. Агар ғизои солим дар занои ҳомила ва баъд аз таваллуд тифл то 6 моҳа бо шири модар агар инкишоф ёбад, ман бовар дорам ки дар бисёр ҳолатҳо он бемориҳое ки дар байни кӯдакон ба вуҷуд меоянд кам мешавад ва фавти кӯдак ҳам дар сатҳи паст қарор мегирад. ғизои солим барои занои ҳомила ин яки пеш аз ҳама инкишофи тифл ва инкишофи навзоди солим ки сол ба сол оиди таваллуди кӯдакони норасид дар байни кӯдакон зиёд ҳастанд ва барои ҳамин нақшаи бисёрсоҳавӣ саривақтӣ буда аз моҳи феврал бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид ва аз 95 банд иборат буда он барои беҳтар кардани соҳаи ғизои модару кӯдак бароҳ монда шудааст. таъкид рафт ки норасоии микронутриентҳо яке аз мушкилоти мубрами соҳаи тандурустии ҷамъиятӣ мебошад ва он метавонад ба таваллуди кӯдакон бо нуқсонҳои модарзодӣ, паст шудани вазъи солимии аҳолӣ, мушкилиҳо дар давраи ҳомила будани занон боис гардад. зимни таҳлилу муҳокимаҳо гуфта шуд ки дар пайи норасоии микронутриентҳо ҳамчунин дар байни кӯдакон камвазнӣ, қадпастӣ ва ҳатто маъюбшавӣ мушоҳида мегардад. ҳамин тавр иштирокчиён ба мувофиқа расиданд ки гурӯҳи кории байнисоҳавӣ оид ба татбиқи нақшаи чорабиниҳои бисёрсоҳавӣ оид ба беҳтар намудани ғизо дар Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 таъсис дода шавад. дар барномаи мазкур ҳадаф ва мақсадҳо равона карда шудааст ба ғанигардонии маҳсулотҳои хӯрокворӣ ҷиҳати пешгирии бемориҳое ки ба ғизо вобастагӣ доранд ва барномаи мазкур дар вобаста ба иҷрои моддаи 7 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини аҳолӣ бо маҳсулотҳои хӯрокворӣ таҳия карда шудааст. барнома ба вазорату идораҳои дахлдор ва мақомотҳои иҷроияти ҳокимияти маҳаллӣ дар вилоятҳо ва шаҳр ноёб вобаста карда шуданд. ҷиҳати амалисозии барномаи мазкур вобаста ба таҳкими саломатӣ инчунин сохторҳои ғайридавлатӣ ҷалб карда мешаванд. таҷрибаи ғанигардонии маҳсулоти хӯрокворӣ барои баланд бардоштани сатҳи микроэлементҳои муҳим аз қабили витаминҳо ва минералҳо дар маҳсулоти хӯрокворӣ барои беҳтар кардани сифати ғизо ва мустаҳкам намудани саломатии аҳолӣ зарур мебошад. ин тадбир дар доираи татбиқи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хӯрокаи ғанишуда роҳандозӣ гардида, ҳамин тавр истифодаи маҳсулоти хӯроквории ғанигардонидашуда ба фароҳам овардани шароит барои бартарафсозии норасоии микронутриентӣ, пешгирӣ намудани бемориҳои гуногун ва фавти модару кӯдак, инчунин тақвияти дарозумрии аҳолӣ мусоидат менамояд.